ҳар касе ки ай Тоҷикистон ба Россия рафтани ай агар чунки Somon Air иҷоза додагӣ нест билетҳо арзон нашида духтари 17 сола барои Россия рафтанаш дар верности падар модар лозим ҳамин тавр ширкати дорувории Софсавдо бахшида ба моҳи шарифи Рамазон тахфифи худро эълон намуд. Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад ё дар бадан доғҳои сафедорӣ мехоҳӣ нест шаванд ва ё мехоҳӣ худро хароб намоӣ пас ба Софсавдо муроҷиат намо. Инчунин доруи алҳадая ва равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва ё касоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд пас ба рақам занг зада маълумот гиред. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия карда мешавад. Дар ҳоле ки доруҳо фоидаи худро нарасонанд, пули шумо бозгардонида мешавад. Дар ҳолати тамос гирифтан ҳатман аз номи юристиҷей муроҷиат кунед. Ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. Мо имрӯз тасмим гирифтем ки бо як каме ахбороти нав дар мавриди нарху навои чиптаҳоро ба шумо пешниҳод бигардонем ва баъдан саволҳое ки дар комментарияҳо ба мо нависонден роӣ карден саволҳои шуморо хонда ҷавоб мегардонем то охири навора бо диққат тамошо бикунем. Директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон Икром Субҳонзода як ҷаласаи дигар баргузор намуд ва оиди нарху навои билетҳо суханронӣ кард ва тӯли 2 рӯз ба ҳамаи ширкатҳое ки парвозҳоро ба анҷом расонидастанд муҳлат дод. Яъне ки директори агентии авиатсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба 4 ширкат 2 рӯз муҳлат дод ки нархи билетҳошона арзон кунанд, чунки аз тарафи шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон тӯли як моҳи охир мешавад қариб ки шикоятҳо арзудодҳо зиёд мешаванд барои нархи билет боло рафтан ва мо умедвор ҳастем ки билетҳо арзон мешаванд баъди баргузор гардонидани ин ҷаласа ва як бор айни ҳол мо нусхаша мехонем боз бо диққат гӯш кунем суҳбата боз идома медиҳем. Сухан аз 4 ширкати ҳавонавардии Русия меравад ки ба таври истисноӣ шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистонро тариқи парвозҳои чартерӣ ба шаҳрҳои мухталифи Русия интиқол медиҳад. 4 ширкате ки мо гуфтем 4 ширкати Федератсияи Россия мебошад, яъне ки ширкатҳои Россия бо тариқи парвозҳои чартерӣ шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон аз Тоҷикистон ба Россия интиқол додастанд, ҳамун шаҳрвандоеро ки асоси ворид шидан ба Россияра доранд. Икром Субҳонзода директори агентӣ гуфт, дар ин ҷаласа намояндагони 4 ширкати ҳавонавардии Русия, прокуратураи нақлиёт, вазорати корҳои дохила ва кумитаи давлатии амнияти миллӣ ширкат карданд ва аз намояндагиҳои ширкатҳои русӣ дар Тоҷикистон қатъан дархост шуд ки дар боло бурдани беасоси қимати чиптаҳои парвозҳои чартерӣ роҳ надиҳанд. нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷей муроҷиат Кнен скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. Инчунин қайд намуд. Мо дар гузашта ба онҳо огоҳӣ додем, мактуб фиристодем, ҳатто як ҷаласа ҳам гирифтем. Аммо ҳамоно сарусадои зиёд ҳаст ки ин ширкатҳо чиптаҳоро ба нархҳои тасаввурнашаванда, ғайривоқеӣ ва ғайри қобили қабул мефурӯшанд. Аз ин хотир мо аз онҳо дархости қатъӣ кардем ки барои поён бурдани қимати чиптаҳо чораи қатъӣ ҷӯянд ва беасос нархи чиптаро боло набаранд, гуфт Икром Субҳонзода. Сухан аз 4 ширкати ҳавонавардии Русия, Уральский авиалини, Ютер, Сибир ва Северни ветер меравад ки ба таври истисноӣ шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон тариқи парвозҳои чартерӣ ба шаҳрҳои мухталифи Русия интиқол дода мешаванд. Яъне 4 ширкате ки мо гуфтем номҳоша номбар кардем ба шумо. Айни ҳол ин 4 ширкатеро ки мо номбар кардем 4 ширкати Федератсияи Россия билетҳош дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои ба Россия рафтан 10 000 сомона дар бар мегирад ва бо тариқи миёнаравҳо шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳоле харидорӣ мекунанд аллакай нархи чипта баробар мешавад ба 12-13 000 сомон.
чунин қиматҳоро таърихи ҳавонавардии ҷумҳурии Тоҷикистон ёд надошт, гуфт директори агентии авиатсияи ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва инчунин қайд намуданд, ки ширкатҳо далел меоранд, ки парвозҳои онҳо яктарафа аст ва харҷи зиёд доранд, аммо ин даъвои онҳо сиҳат надорад. Яъне ширкатҳое ки мо номбар кардем, 4 ширкати россияеро ки мо гуфтем, барои чӣ нархи билет қиматай гуфтанд ва ё дар ҷавоб гуфтанд, ки ширкатҳои мо парвозҳошон яктарафа астай ва харҷи зиёд дора, яъне расходи зиёд дора, ба ҳамин хотир нархи билет қиматай. Ва ба чени медонистагии ма шахсан худам ва ба шахсиятҳое ки аз Россия меоянд ба Тоҷикистон, ба ӯ шахсиятҳоам маълум аст, ки ширкатҳои Русия ки ба Тоҷикистон меоянд парвозҳои яктарафа надоранд. Ба маълумоти мо, ба медонистагии мо, аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам бо ин ширкатҳо парвозҳои чартерӣ ба анҷом мерасад. Инчунин директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон Икром Субҳонзода қайд намуд, ширкатҳо вазифадор мебошанд то 2 рӯзи дигар чораҳои қатъӣ андешанд. Дар сурати поён набурдани арзиши чипта, агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати парвозҳои минбаъдаи онҳо иқдом хоҳад кард. бародарони азиз, тамошобинони гиромӣ, ин буд як камтар маълумот оиде ки мо ба шумо фаҳмондем ва акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. бо диққат гӯш кунед то ба саволҳоятон ҷавоб бигирем. Тоҷикистон нависта: якай сорбон бо давлати сеюм рафта мешава Россия. ҳамин рӯз дар як канали ютуб дидам, бо мегуфтам ай худат бифаҳмам, ҳамин саволи мада ҷавоб медодӣ. Бародари азиз, видеои пештараи мара тамошо кун, ма дар ибора суҳбат кардагиам. албатта ки Россия иҷозат дод бо тариқи давлати сеюм рафтана. Собирова нависта: якай сорбон Билетора моҳи июна манъ кардиям фурӯхтанша. аз чӣ сабаб боша ё бо фурӯхтаиста бошанд, ягон маълумот дошта бошем мефаҳмондем. мутаассифона ягон маълумот надорам оиди манъ кардани фурӯши билетҳо. бародаро, ма дар як видеои дигам як сухана қайд кардам, гуфтам ки намешава чипта харидорӣ кардан бо тариқи онлайн, яъне ки электрони билет харида намешава. ва чандин нафарҳо скриншот кардиян, равон кардиян, дар комментарияҳо нависондиян, ки чӣ ба дурӯғ мегӯй, мақсад бо тариқи электронӣ чипта харидорӣ карда мешава, мо аз Россия харидем. бародарои азиз, ма танҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар доштам, дар ҳамҷарам як 2-3 маротиба ба шумо гуфтам, ки аз Россияра дар назар надорам. ҳар касе ки ай Тоҷикистон ба Россия рафтаниай агар ва яке аз пайвандони ӯ ё касе набоша дар Россия қарор дошта боша, ӯ бихоҳа ба одаме ки дар Тоҷикистон қарор дора билет бихара бо тариқи онлайн наметавона харида, чунки Somon Air иҷозат додагӣ нест ва ма танҳо ширкати Somon Air дар назар доштам, дигар ширкатҳошад не. касое ки Air Россия омаданиам ба Тоҷикистон, вайҳо метавонанд ки бо тариқи электронӣ чипта харидорӣ кунанд, яъне ки бо тариқи онлайн мешава харидорӣ карда аз Россия ба Тоҷикистон. Мунис нависад: салом алайкум, сози тенҷия ка Қазоқистон мешава ба Россия рафта? Бале, мешава. Умарҷон нависад: салом акай сорбон, билетҳо арзон нашида? Билетҳо имкон ҳаст ки рӯзҳои наздикда ё ки ҳафтаҳои наздикда арзон шаванд. Давлатов нависад: мо аз Душанбе ба Санкт Петербург омадем рӯзи 22 апрел бе ягон монеа. барори кор шумода. Ғоибназаров нависад: салом алайкум акай сорбон, илтимос саволи мада ҷавоб битем. Пешакӣ раҳмат. Регистратсия Кнен мега ҷои коромон Кнен ё ки не? бародари азиз, агар барои депортатсияи муҳоҷирон дар назар дошта бошӣ, ма тавсия додам дар барномаи гузаштаам, гуфтам ки ба ҷои маҳаллии зистихдом брен муроҷиат кунед барои ҳуҷҷатгузориҳотона тахқ кардан ё дуруст кардан ё ки ба қайд гирифтан, лекин ҳатман бояд брен муроҷиат кунед. Муҳаммад Илёсов нависад: салом акай сорбон, агар ҳозир ба Россия равем, документ карда метавонем? Илтимос ҷавоб битен. албатта бе ягон монеагӣ метавонед ки документ кунед. шахсиятҳое ки ба воситаи парвозҳои доимӣ мераванд, мақсад метавонанд бе ягон монеагӣ кору фаъолият кунанд. Алиев Исмоил нависад: салом алейк, ту дар як видеот гуфтӣ ки ҳамаи билетҳо то 27 апрела фурӯхтагиай, бо гуфтӣ билет арзон шудай. маълум мешавад ки ту видеои маро тамошо намекунӣ ва ҳамун номи мавзӯъро хондаи комментария нависондай. будро видеоро тамошо кун, баъд комментария бинавис. аз иҷа пас хубтарай, чунки
билет арзон шидагием нависондагием номи видеора лек дар дохили видео гап задагием ки аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадан нархи билетҳо арзон шидагием. Ба ҳамин хотир видеоро тамошо накарда фикр ақидатона баён накунед. Абдумалик нависад: салом акаи Сорбон, рӯзи 21 апрел авиакаса рафтам, то соати 12 нархи билет 10,000 сомон буд. баъд соати 2 8300 сомон шид. Акнун бо арзон мешава ё не? Ягон маълумот дошта бошӣ битаяка пешагир Аҳмад. Ба маълумоти медонистаи мо бояд рӯзҳои наздикда билет арзон шавад. Орипов нависад: салом алейкум акаи Сорбон, духтари 17 сола барои Россия рафтанаш давернисти падар модар лозим ҳамин тавр падари духтар дар Корея аст. Чӣ тавр давернис гирам? ягон ҷои мушкилӣ надорад. Бо тариқи почта метавонанд ки ҳамун давернис сароӣ кунанд ба номи ҳамун шахсияте ки ҳамун духтара гирифта ба Федератсияи Россия мебарад ҳамроҳи худаш. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дига дошта бошед дар комментария саволтона пешниҳод кунед. То барномаҳои нав, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.